Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Субҳанов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе 11 март қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, вилояти Хатлон. Дар ин видео сиёмка кардем буқои ёш, буқои майда гусало, баъд буқои калон, буқои средни гусало, яди ғунаҷинам аст. Марамад видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо беҳмон бошем ба канал обуна шавед. Баъд дар инстаграмам поддержка кунем. Мона рафтем. Мана буқачои майда сар кардем, буқачои ёш. Буқача ардшам? Буқача ино. Ардшам буқача. 43 гуфтам 4000 метиям. Нешам 43 гуфтам 4000 метиям. 4300 4300 бо савдо мешава. ҷои пулгириш 4000 я. Бозор чанд ка? Бозор ака ҳар чи кар, ака як кас миёд 4000 мекунад, як кас миёд 39 мекунад, як кас миёд 41 мекунад. Ай 39 то 41 а? Харидоро боша, мана ҳар душа 8000 як ҷоя марҳамат. На буқачаи навбати 5200 пародашта гап нест, пародаш соза. Бозор 4650 сомон нарх кардеста, ози савдо кардеста. Савдо пухтаги нест оли. На буқачаи ёши навбати нархаш 5000 будааст, бо савдо мешава. Бозор то 43 ра нарх кардааст, 4300. Чанд моҳа бошаи? Сини солша намедонем. Ва гусалаи ёш буқача нархаш 4000 бо савдо мешава. Бозор то 33 ра нарх кардааст. Чанд моҳа не? Чанд моҳа? Намедонем. Анеқша намедонистаст сени солша. Ва буқачаи тарғел нархаш 5000 бо савдо мешава. Бозор 42-43 нарх кардааст. Сени солша медонем? Сени солша намедонем. Анеқ чанд пул ака? Нави. Буқачаи хушрӯча нархаш 5000 бо савдо мешава. Чанд кад бозор? Бозор ахир. Патолог чанд? Патолог 43 44. Басайта як қаз метро як савдо мекунад. О. Манаи дуюмш. Мана яки наве мола савдо кунад. Телефон номер мемонӣ да барои вай. Телефон номер мемонӣ, занг мезанам. Иш чанд пул ака? Ишам 45. Ҳамун нарх а? Ишам ҳамун нарх 45, бозор 39 41 бозор нарх кардая. Нам хеле нархо. На дута буқачаи савдошидагӣ. Саҳар харида будааст, ҳар душам пародаш бад нест, зотиян ҳар душам. 5000 харидааст, и якум шай, ҳозир дуюм шай нишон метем. И буқачаи наи дуюмш, ишам 5000 харидагиам мана. Пародаша хутон бинен. Ам хеле нархо наба. Ҳозир мегзарем ба буқои калон. Аввал буқои ёшак бигирем гуфтем. барое ки дертар бозор омадем, ай бозор биромада наранд буқачаи ёш. Ана гузаштем ба буқои калон. Нархаш 10000 бо савдо мешава. Бозор 91 нарх кардааст, 9100 сомон. Қара бинем. Ма буқаи зоти миёнаш дароз, ма калашам хушро. Нархаш 8500 бо савдо мешава. Бозор 79 8081 бозор нарх кардааст. Ҳамин буқара. Да буқаи навбати нархаш 77 бо савдо мешава. Бозор ай 68 сар кардагӣ то 71 нарх кардааст. Мана ҳамин буқача. Буқаи сурх пародашам бад нест. Да буқачаи зард, буқаи фарбе нархаш 9000 будааст, бо савдо мешава. Бозорда 8000 нарх кардааст. 8000 да надодааст яъни буқара. Чанд сола бошаи? Оли 2 сола нашида. Оли 2 сола нашидааст. Да буқачаи зоти ма пародаша бине хутон. Нархаш 8000 бо савдо мешава. Бозор то 7000 нарх кардааст.
Mana buqara ay qafosh bining. Da buqay navbatiyam buqay siyah. Narxish. Nech qilyapti dedingiz? Narxini? Qilishi nech? 83 kadena? 83 kade hisoblar. Narxi 1000 rubldan 8000 guftam. 1000 budast. Ina hozir munay bratan 83 kade esa uli dodagish neist. 8300. Надо букай Карпат. Ин ози савдо шидеста ҳар душа 14700 кадестян оли розӣ нашидааст. Ҷои пулгириш 15700 гуфтеста. Ташам девона бача 15700 ҷои пулгириш гуфт. Яи бародаро 14700 кадеста. На букачай ёш нархиш 4500 будааст, бо савдо мешава бозор то 38 та нарх кардааст. Чанд моҳа бошай? Боша намедонем. Примерно 4-5 моҳа. На букачай ёш оянда дорбинаи молики кало мешава конкретно ин пародаш маълумай бозор 58 кардааст. Шашиним гуфтестодага. Иш чи ака? Иша 4000. Хунаҷинай? Иш хунаҷин будааст. Нархиш 4000. Чанд кад бозор ира? 33-34 бозор нарх кадааст иша. На гусала гунаҷин. Гусала гунаҷин нархиш 25 бо савдо мешава бозор 22 нарх кадааст. Мана иҷа 4-5 та гусала будааст, буқачаш ҳам ҳаст. Ғуноҷиншам ҳаст. Ҳар чоршам буқача будааст. Чанди айно ака? Не майдаш 3000, мана дигарош 3.5 3500 будааст. Мана сеташ як хела, мана майдатар 3500. Бозор чанди кади дона? Иша майдаша 24 кадааст бозор. Ноша 28 бозор нарх кадааст. Не ҳар сеша. Кабуд, май сурх, май зард. Ҳамаш буқай. И чанд пул акай буқача? Иш 4000. Чанд кад бозор? Бозор 31-32 нарх кадааст. Буқачаи гусала. На гусалаи буқа, буқача 3-4 моҳа буқача будааст. Нархиш 35 бо савдо мешава. Бозор 3000 кадам? Бозор 3000 нарх кадааст. Гусаларо бинед. На гунаҷин қисир. Нархиш 42 4200 бо савдо мешава. Бозор 38 нарх кадааст. Гунаҷино барои айлоқ сар додан. На дута буқаи средни буқои хароб барои бастан. Ҳар душам 6000 будааст, бо савдо мешава. Бозор ҳар душам 53 нарх кардааст. 5300. Ҳар душам як хел свет. Хадошам як намуда. На буқачаи ёш нархиш 7000 будааст, бо савдо мешава. Бозор 62 кадааст. 6200 сомонӣ. Наи буқара калагиам. Мана буқаи зотор савдо кадеста мана яка. Сар 7000 када будааст. Ина ози 73 кадеста. Норозия 73 да додагиш нест. Kömrün 75 menge ağır düşmese. 75'e vermedi. Kafoş bigirem uqara. Men kam so'ragan yo'qmi ho'kizing? Buna boy bana şampullash kerak, al to'yga chiqarish uchun. Kelinchaklarni oldiga borish. Na buqay ala. Narxish 75 budaaст, бо савдо мешава. Бозор то 7000 нарх кадааст. Чанд сола бошай? Якини? Ай якиним сола.
ба гуфти соҳибаш. Абу қачаи навбатӣ 6,500 нархиш бо савдо мешава, бозор 5,500 нарх дад. Бунус че? иш 7,500 будааст, бо савдо мешава, бозор то 7000 нарх дад аст.